Се чизе ки Худованд вая бад мебинад чист? Қила ва қол. Якум гуфтану меган. Якум чизе ки Парвардигор вая бад мебинад, ин аст ки гуфтану меган. Чӣ гунае ки дар мардуми мо шумо бисёр аст: бобом гуфт, акам гуфт ё фалонӣ мега. Инҳоро Худованд бад мебинад. Гуфтану меган, ино ҳақиқат надорад. Дуввум чизе ки Худованд бад мебинад, ин чиз ва касрату суол, савол додани бисёрам Парвардигор бад мебинад. Саволам бояд андоза дошта бошад. Вақте савол ки зиёд шуд, ин амалам Худованд бад мебинад. Севум чизе ки Парвардигор бад мебинад ва изоатулмол, зоеъ кардани мол аст. Вақте моли мо зоеъ мешавад, чӣ гунае ки ман барои шумо гуфтам, агар ҳамин арақ ё банг ё сигарет ё нос агар дар вуҷуди шумо зарарам ки надошта бошад, дар моли шумо зарар дорад, ҳолон ки вай дар ҷисми шумо ҳам зарар дорад. Зоеъ кардани молам ин ҳалол нест. Худованд дар Қуръон мегӯяд: вала тақтулу анфусакум инна аллоҳа кана бикум раҳима. Худованд дар сураи Нисо барои мо мегӯяд: эй инсонҳо, нафсҳои худатонро бо дасти худтон накушед, зеро Парвардигор ба шумо раҳиму меҳрубон аст, намехоҳад ки шумо бо дасти худатон кушта шавед. Яъне инсоне ки арақнӯш бошад, инсоне ки бангӣ бошад, оё бибинед, охири кораш ба ҳалокат мерасад. Дигар ҷисмҳои ӯ, аъзоҳои ӯ дигар тоқати ин заҳри қаттола надорад. Вала тулқу биайдикум ила таҳлука. Худованд дар дигар ояти Қуръон мегӯяд: бо дастҳои худатон худатонро ба ҳалокат нарасонед. Ана ҳамин оятҳо, аз ҳамин оятҳо истидлол кардан, далел кардан, гуфтанд: инсони худкуша ҷанозаш дуруст нест. Касе худкушӣ мекунад, яъне бо дасти худаш худаша вақте ки ба қатл мерасонад, ӯро ҷанозаш дуруст намешавад. Агар инсоне ҳам ки аз арақу аз банг аз дунё мегзарад, вай аллакай чӣ ҳаст? Агарчи ҷанозашам ки хонанд, вай дигар имоне ба саломат намебарад.